ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Далер офисиал. Ҳама каса хушомадем ба канали мо. ирӯз 13 октябри соли 2023 якчанд дона мошинои нав абзор кардем бари шумо. Тамошо кунен беҳтарин мошиноҳай. рӯи хотир меҳнатҳои мо дар ҳамин навори мо агар тонен як дона лайк камонен, ба канал подписатсия кунен. Подписатсия хонаву замина, квартираву техника, аппарати мошино дар шумо боша. Агар барои фурӯши реклама дар имо ватсап мо равонаш кунем, мо ҳаракат мекунем буфурӯшем шумо да битемард азиз. дар ҳаму комментариё наистем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай. мо аз рӯи комментария ҳаррӯза навор мекунем барои тамошобино. ҳамун мошиное ки шумо да писандай мо пешниҳод мекунем дар навори баъдина. эълона тамошо кунен, беҳтарин эълон ҷойга бошад азиз. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Volkswagen Passat қабул кардем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. солаш 1998, нархаш 43000 сомонӣ. ватсап дорам, барои муроҷиат занг занен. мотораш 1.8, кузов седан, мотораш нав кардагай, ходовой 80%, балонош 80%, краска радной хачай, кондитсионер 100%, печкаш 100%, ҳуҷҷатош 5 моҳа. хоб кожни салон ҳама ҷош хулоса ҳама тарафа қонуни қоида кардагай. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо нархи 43000 сомонӣ. ина маромат кинен касоне ки мехаранд. рақамоша мондем, рақамои Тоҷикистон ватсап ҳам дорад. занг занен, оиди мошин бо маълумоташа бигирен. ҳамин наворда фақат бардор азиз, касе ки тамошо кардем хушбаҳортон, ҳамин лайкора фақат монен, баъдан далчи тамошо кунем. эълони навбатиро мебарем бардор азиз. Opel Astra F солаш 1992 дар ноҳияи Восе бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишҳоиш танҳо гази холӣ дар кузови универсални қарор дорад. объём мотораш 1.6 литрай. коробкаш боша механика. мошин хулоса хела гаштагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор статер 4 балон нав, аккумулятори нав. солаш 92, ҳамаш 97 кардагиай. хулоса бард азиз, касоне ки мехарен занг занен, оиди мошин бо маълумоташам бигирен. иншоалло ки мошин созай, состояниш хубай, документ дора, балонош ҳолатиш корӣ, краскашам вазъиятиш безеб нест бародар азиз, сиденёш тоза. хулоса мошин фикр мекунам ҳамақа мешава. касе мехарад занг занад. эълони сеюм дӯстон азиз, боз як дона Opel Astra F солаш 97 қабул кардем. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. нархаш боша 32000 сомонияй. состояни мошин чотка. бензини газ кор мекуна. дар кузови универсални. ҳамон нафарое ки караван хостен маромат кунем. рақамоша мондагем, занг занен. ҳамаи охириш 21 номерушай. объём мотораш 1.6 литр дӯстон азиз. коробкаш механика. мошин ҳолаташ хубай. маълумоти бештар тариқи ҳамин рақамое ки дар рӯи экранай. мегӯям ки занг занан бо оиди мошин гап мезанем. нашоти нарх навош хоб арзон меша намеша, худотон бо дӯстон азиз занг зада пирсен. аз баъд реклама бари шумо мондем мардон азиз. дар ҳамун комментариё нависем аз кадом маркаи мошино монем, мо пешниҳод мекунем. фақат ҳамун лайкора монем. мошини фурӯшии навбатӣ Vectra A Opel солаш 94, состояниш соз, 29000 сомонӣ. тарафҳои хуҷанда мошин. сӯзишҳоиш бензини газ дар кузови седан. Vectra B касе мехара. дар хуҷандаи мошин 29000 сомонияй. мотораш 1.6 механика. 187000 километр пробегша нишон додаган. дар ҳолати хуб. ҳамиқа маълумот равон кардаган. оиди мошин боз мисол касе ки мехарад занг мезанад, мепирсад. наворода фақат дӯстон азиз ҳамин меҳнатое ки мо мекунем, бовар кунед ҳаррӯза 2.5-3 соат вақт барои ютуб сарф мекунем. ҳаракат кунем ки ҳамин моран дастгирӣ кунем бародар азиз. хулоса мошин созем бачаҳо.
Астраев солаш 1997 дар Кулоб бо нархи 33000 сомонӣ мошинаватиро бинаварад. 36 бензини холӣ дар кузофи хечбек. Состояние мошина қайд кардан созай, краскаш сирх. Мотор 1.6, механика бачо. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллонаш навай. Дискош рамашка документ надора бучидаги бардорад. ҳамиқа маълумотошай масъалаи мошина хулоса документаш тамом шудагиай. нархаш 33000 дар Кулоб. ҳай бо худотон занг занен, оиди маълумотош бигирен, оиди мошин. масъалаи документаша хай бо минус мекунен худотон агар ки арзон кунан бачо. состояниеша қайд кардан созай 33000 сомонӣ. мошини фурӯши навбатӣ Daewoo Nexi, касоне ки Nexi хостен, ҳаррӯза ростӣ меғалта дата сета мо навор мекунем. дар душанбе бо нархи 13000 сомонӣ. 36 бензини газ дар кузофи седан, объём моториш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. коробка ходовой 100%, 4 баллон 70%. хоб дорои 7 моҳа ҳуҷҷат. срочна пул лозима мефурӯшемша. краскаш радной, краска сафед. дарони мошина нигоҳ кунен. сиденёшам сол чиркам нестай, вазъияш безеб нестай. ягон харошдагиам, пусидагиам ин масъалода ҷавоб метиҳанд. рақамоша занг занен аз номи канали Далер офисиал ё ин ки Auto TV автомобил аз номи се канали муроҷиат кунед. мошини фурӯши навбатӣ Daewoo Nexi солаш 2002 бачо азиз, дар Ҳисор айни ҳол бо нархи 18000 сомонӣ. танҳо гази холиай 34. ҳамин состоянияй дар кузофи седан, краскаш созай, тозаи хушрӯ, моториш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. касе ки мехара рақамҳои 20 566 54 014 занг занед бачо азиз. 18000 сомонӣ. состояниш созай, вазъияти мошин безеб нестай, даронаш тоза, кишоди хушрӯӣ, камрасход. Daewoo Nexi солаш 2002. ҳамун Ҳисор мерен, амуҷа мошини мондагиай мехарен хулоса. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз. Daewoo Lacetti солаш 2005 дар вахшай, ҳамун қурғандай мошин бо нархи 30000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини газ 34-шай, дарунаш тоза, берунаш тоза, балонош пашти нав, коробкаш автоматика, мотор 1.6, бензини газ, кузов седан. мошин дар ҳолати хуб аст. алишам мешавад. вариантора хулоса аз тарафи харидоро мебинем. лексусхаро занг назанед. хулоса ки ҳамин мошин состояниш созай. касе ки мехара омада бина, устоқати бия агар бовар накуна. сафсафеди хушрӯ тозаакай. хулоса ки касоне ки мехарин занг занен, намехаridagиҳо илтимос кардан ки нороҳат мо накунанд. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз. Mercedes-Benz S-Class солаш 97 дар Хуҷанд 28500 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 дизел, кузов седан, краскаи сафед, мотор ДВН қариби 3, коробка механика. дар ҳолати хуб, солаш 97, техосмотр нав 1 сола, мотор, коробка ходовой зур, салон тоза, ухаженный. хоб бо чӣ равон кардан? мошин дар аму Чкаловс мега, Чкаловс ба қарор дорад, срочна фурӯши аму Хуҷанд бо як ҷои Чкаловс дошта ҳам тарафо мерем. хулоса бардор азиз, мехарен. ба дизел мегардад. мотор ДВН. харидорои конкретни занг занен, солаш 97-ай, S-класс харо марамат кунен, бо оиди нах навош гап занен. хулоса 4-1 номерош. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз.
Toyota витсои 2015 вагони душанбе дохтар дорад 38000 сомонӣ. кузов седан, мотор 1.1 автоматика. Срочно вагон. WhatsApp даной сен чахчах мекунем меган. Сурат да хоб коруш маълум ай короче. 1000 сомон да соз мешава. Рости манат дестам ки ҷошая. ماشین این حال میگه در دوشنبه قرار دارد. خب مسئله رستماشکش کدگی نیست. 18000 سوم میشه رستماشکش میگه. نرخ ماشین حالش 38000 ای. اگه 38 متن خودتون با رستماشکش میکنین بردارز نگاه کنین. خودتون رستماش میکنین اکیسای خودتون. او طرفش بردارز ایز راستی خودتون با زنگ زنه پرسین. 67000 سوم میشه میگه اوپشی رستخود قطعی رستماشکش 67000. باقی در اون خود لایک رو مونین، подписаться کنین. باقی در اون خود بچه‌ها